ассалому алайкум ҳаводорони иззатманд ва тамошобинони ҳамешагии барномаҳои шабакаи баҳористон. барномаи навбатии ифтихор аст манзури шумо ва чун ҳамешагӣ мо дар ин барнома нафаронеро даъват мекунем ки воқеан ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун иштирок намуданд ва сазовори дастовардҳои назаррас гаштанд. Ва иштирокчии барномаи навбатии мо низ хонандаи литсей барои хонандагони болоёқат аст ва дар чандин аз сабқатҳои гуногун иштирок намудааст ва парчами Тоҷикистонро баланд бардоштааст. ва ин лаҳза дар мавриди қаҳрамони барнома мо як сюжеро омода намудем. Дар аввал ин сюжеро тамошо мекунем ва аз наздик дар мавриди олимпиадаҳое ки иштирок намудааст суҳбат хоҳем кард. Бо мо бошед. Азамат Душанов дар литсей барои хонандагони болоёқат яке аз хонандагони фаъол ба ҳисоб меравад. дар раванди дарс ва дигар корҳои амалӣ муассисаи мазкур бо сабру таҳаммул буда худро аз нигоҳи мусбат нишон медиҳад. вақте ки бо ягон мушкиле дучор мегардад, роҳ афтода ё дилшикаста намешавад ва онро бо донишу кӯшиш ва кӯмаки омӯзгорон бартараф мекунад. чӣ гуна ки ба ҳамагон маълум аст, соли ҷорӣ аввалин маротиба озмуни ҷумҳуриявии илм, фуруғи маърифат доир гардид. аз сабаби он ки қаҳрамони мо ба олимпиадаҳои сатҳи ҷаҳонӣ банд буд, натавонист иштирок намояд. аммо соли оянда нақша дорад ки дар ин озмуни сатҳи ҷумҳуриявӣ иштирок намояд. мо ба нақша гирифта истодем ки солҳои оянда ҳамчун Душанов Азаматро ба олимпиадаи илм, фуруғи маърифат тайёр карда кӯшиш мекунем ки иштирок кунад. бисёр хурсандовар аст ки аз литсеи мо, яъни литсей барои хонандагони болоёқат, ҳамагӣ 6 нафар иштирок намуда, аз онҳо 3 нафарашон ҷои ифтихорӣ ва 3 нафарашон ҷойҳои дуюм ва сеюмро ишғол намуданд. дар ин литсей дарсу бо забонҳои хориҷӣ аз қабили русӣ ва англисӣ гузаронида мешавад ва хонандагони ин литсей аллакай ин забонҳоро ба хубӣ аз худ намуданд ки яке аз онҳо қаҳрамони барномаи мо мебошад. ӯ бо забонҳои русӣ ва англисӣ бемамоният ҳарф мезанад. бо дӯстону ҳамсинфонаш мисли бародар рафтор намуда кӯмаки худро ба онҳо дариғ намедорад. Азамат Душанов яке аз талабаҳои фаъолтарини синф мебошад. аз синфи панҷум дар литсей барои хонандагони болоёқат мехонад. дар гуногун олимпиадаҳо, яъне олимпиадаҳои ноҳиявӣ, олимпиадаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ мо ҳамроҳи Азамат иштирок мекардем ва вақте мешуд ки ӯ ҷои якумро мегирифт, вақте мешуд ки ман ҷо мегирифтам ва бо ҳамин роҳ мо бо ҳам шинос шудем, дӯстӣ пайдо кардем ва ҳаракат мекунем ки ба ҳамдигар ёрӣ расонем. ҳамеша якдигарро дастгирӣ мекунем ва мехоҳем ки номи мактабро баланд бардорем. қаҳрамони мо ҳамеша кӯшиш менамояд ки аз дигарон бартарӣ дошта бошад ва обрӯи худ ва тоҷикистони азизро дар ҷаҳон баланд бардорад. ин дастовардҳои хонандагони литсей аст ки дар қатори онҳо заҳматҳои Азамат Душанов низ ҳаст. мо бовар дорем ки яке аз беҳтарин мутахассиси самти интихоб намудааш хоҳад шуд. фикр мекунам ки сюжеи омода намудаи мо барои шумо писанд омад. дӯстони азиз, ва бори дигар ёрас мешавем. меҳмони барномаи мо ҳастанд Азамат Душанов. хуш омадед ба барномаи навбатии ифтихор. албатта дар мавриди шумо мо баъзе маълумотҳоро пешниҳод намудем ва тариқи сюжее ки пешниҳод гардид тамошобинон воқиф гаштанд ва мехостем бифаҳмем ки шумо ба хондану навиштан аз чанд солагӣ таваҷҷӯҳ пайдо кардед? ман пеш аз мактаб рафтан ба хондану навиштан завқ доштам. баъд вақти синфи як рафтам, хондан навистан ёд гирифтам. аз синфи якӣ то 4 дар мактаби давлатии умумӣ рақами 32 дар ноҳияи Синёр шаҳри Душанбе таҳсил кардам. баъд аз синфи 5 ба литсей барои хонандагони болоёқат дар шаҳри Душанбе барои идома додани таҳсил рафтам. то ҳол дар литсей барои хонандагони болоёқат таҳсилро идома дода истодам.
чӣ гуна ки мо медонем шумо дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун иштирок намудед, ҳам ноҳиявӣ, ҳам шаҳрӣ, ҷумҳуриявӣ ва ҳатто байналмилалӣ ки шумораашон дар назди мо аст хело зиёд аст. Албатта аввалин олимпиадае ки шумо иштирок намудед кадом олимпиада буд ва дар умум дар мавриди олимпиадаҳои дохилӣ аз ҷумла ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ марҳамат маълумот диҳед ба тамошобинон. аввалин олимпиадае ки ман иштирок кардам дар ноҳияи Сино Доигарда буд. Дар ин олимпиада тамоми хонандагон иштирок карданд ва ман сазовари ҷои намоён гаштам. ҷои чандум? ҷои сеюм. Ин олимпиада барои ман роҳ кушод ва ман барои олимпиадаҳои дигар хеле тайёрӣ дидам. Ва ҳамин гуна ман дар олимпиадаҳои шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ иштирок карда ҷойҳои намоён гаштам. Дар ин олимпиада аз тамоми Тоҷикистон хонандагони мактабҳо, литсей ва гимназия омаданд, имтиҳон супорданд ва сазовари ҷои намоён гаштам. Ин имтиҳон хеле мушкил буд, вале ман аз уҳдаи ин баромадам. шумо дар соли 2019-2020 дар олимпиадаи байналмилалӣ иштирок намудед ва ин олимпиада ном дошт GBMO ва мегуфтед ки дар куҷо доир гардид. Дар мавриди иштирокатон дар ҳамин олимпиада ба тамошобинон пешниҳод кунед. ин олимпиада соли 2019 дар давлати Кипр бояд баргузор мешид, вале аз сабабе ки карантин шуда буд мо рафта натавонистем ва тариқи онлайн гузарондем. ин олимпиада аз 9 сентябр то 16 сентябр баргузор шуда буд. Тариқи онлайн имтиҳон супордем. Дар ин олимпиада аз давлатҳои Ӯзбекистон, Қазоқистон, Россия, чанд давлати Аврупо иштирок карданд. Саволҳо хеле мушкил буданд, вале ман аз уҳдаи мисолҳо баромада ҷазовари ҷои сеюм гаштам. ҷойҳои якум ва дуюмро аз давлатҳои Россия ва Хитой гирифтам. бори дуюм дар ҳамин олимпиада, яъне дар солҳои 2020-2021 иштирок намудед. Дар олимпиадае ки қаблан мо гуфта будем, хуб GBMO ва дар ин олимпиада мақоми чандумро гирифтед? бори аввал вақте ман иштирок кардам сазовари ҷои сеюм гаштам. Ман як сол дароз хондам ва мехостам сазовари ҷои аввал гардам ва ҳамин таврам шуд. ва ман дар соли 2020-2021 дар ҳамин олимпиадае ки дар давлати Молдова баргузор шуда буд сазовари ҷои аввал гаштам. аз сабабе ки беморие ки ба ҳама маълум аст мо рафта натавонистем ва имтиҳонро тариқи онлайн гузарондем. ва шумо сазовари ҷои аввал гаштед. дипломе ки шумо аз ин олимпиада ба даст овардед дар назди мо ҳаст? Бале. Кадомаш аст? Саломат бошед. Яъне сертификат аст ба қавли хуб. خب بینندگان عزیز این سرتیفیکاتی هست که قهرمانی برنامه ما عظمت دوشانوف در المپیاد بین المللی GBMO اشتراک نمود و سزاواری نام سرتیفیکات گشته است و ما برای شما برور می‌خواهیم. تماشاگران عزیز یادداشت می‌شیم که شماره چنین دیپلم و سرتیفیکات ها زیاد است در نزد ما. در مورد اشتراکتون در المپیادهای بین المللی البته در المپیادهای داخلی از جمله جمهوریوی شما اشتراک فعال داشتید و یکی از آنها این در سال 2020 2021 در المپیادهای جمهوریوی شما سزاوار جای اول گشتید. البته اسمانی متماتیکا بود اگر خطا نکنم. اشتراک در المپیادا برای شما دشوار نبود مخصوصا در همین المپیادا؟ این المپیادا برای من دشوار بود ولی من از عهده مثال‌ها برآمدم. در این المپیادا از تمام جمهوری تاجیکستان خوانندگان لیسه و گیمنازیا آمده بودند از ولایت سوق، ولایت ختلان. سوال‌هایی که در المپیادهای جمهوری پیشنهاد می‌شود از سوال‌های المپیادهای بین‌المللی چه فرقی دارد؟ دشوار است یا که آسان‌تر است چه است؟ مثال‌های المپیادهای بین‌المللی از المپیادهای جمهوری مشکل‌تر هستند از سببی که المپیاد سطح بین‌المللی است سوال‌ها مشکل‌تر می‌آیند. سلامت باشید. جلبیت فنی متماتیکا در چی است؟ وقتی من برنامه‌هایی که در تلویزیون نشان میدن و خوانندگانی که در اونجا برآمد میکنن از فن متماتیکا من می‌خواستم مثل آنها رفته در دیگر دولت‌ها سزاوار جای‌های نمایان گردم. من خوشبختانه در المپیادهای بین‌المللی اشتراک کردم که رویخط در نزد شما هست. بینندگان عزیز واقعا هم قهرمانی برنامه ما در سبقت‌های زیاد اشتراک نموده است و فکر می‌کنم که البته شما پای بردید و باز در رفتی صحبت از اشتراک قهرمانی برنامه در چندین از المپیادهای دیگر واقف خواهیم شد. غیر از فن متماتیکا باز کدام فن‌ها رو دوست می‌دارید شما؟ من غیر از متماتیکا فن‌های فیزیک و شیمی رو خیلی دوست می‌دارم و در مکتب و آنها رو نظر به دیگر فن‌ها بیشتر می‌خوانم. شما در سال 2020 2021 در فدراسیون روسیه در یکی از المپیادهای اشتراک نمودید و سزاوار مقام سوم گشتید. می‌توانید در مورد همین المپیاد معلومات دهید که چی نام داشت و از کدام دولت‌ها اشتراک داشتند و
آیا دشوار بود یا نه برای شما؟ نام این المپیاد CMO بود که در این المپیاد از آسیای مرکزی و یکی از دولت‌های اروپا آمده اشتراک کردن. این المپیاد از دو کاتگوری عبارت بود که یکم از صنف‌های 8 و 9 و دومیش 10-11 من از یکم کاتگوری رفته سزاوار جای سوم گشتم و باز می‌خواهم سال‌های دیگر رفته سزاوار جای اول گشت. بهترین، یعنی این المپیاد نیز از فن متماتیک بود. بیاید برای تماشابینان یک سوالی که در همین المپیاد برای شما پیشنهاد شد بگویید چی سوال بود؟ یکی از سوال‌های جالب همین بود که با ما روی خط آلمان دادن و از آنجا ما باید آلمان متماتیک را انتخاب می‌کردیم. یعنی پیدا می‌کردید. و شما پیدا کردید. بله. سلامت باشید. تشکر برای شما. ما بعد از چند لحظه صحبت رو ادامه می‌دهیم. تماشابینان عزیز با ما باشید. тамошобинони азиз, идомаи барномаи ифтихорро тамошо намуда истодаед ва идора расм мешавем қаҳрамони барномаи навбатии мо хонандаи синфи 9 литсеи барои хонандагони болоёқати шаҳри Душанбе Азамат Душанов аст. ва бинандагони азиз, ҳар хонандае ки дар олимпиадаҳо иштирок мекунад, масалан ин гуна нест ки дар ҳамаи олимпиадаҳое ки иштирок мекунад бояд ӯ муваффақ шавад. албатта нокомиҳо низ ҳаст ва ҳамин нокомиҳо сабаб мешаванд ки хонандагоне ки дар олимпиадаҳо иштирок мекунанд бозам тайёрӣ бештар бинанд, омӯзанд ва дар сабқатҳои дигар фаъолона иштирок намоянд. яке аз олимпиадаҳое ки қаҳрамони барномаи мо муваффақ нашуд, ин олимпиадаи байналмилалии IMC ки дар африқои ҷанубӣ баргузор шуда буд ва қаҳрамони мо дар он ҷо рафт, фаъолона иштирок намуд, аммо мутаассифона мақомеро ба даст наовард ва ҳоло сабабашро аз худи қаҳрамон пурсун мешавем. аввалин бор олимпиадаи байналмилалӣ дар синфи 6 рафтам. ин олимпиада дар моҳи август аз 1 август то 6 август баргузор шуда буд. шояд дар он олимпиада аз манам хонандагони бахвата буданд. аз ҳамин сабаб ман ҷой гирифта натавонистам. дар ин олимпиада зиёда аз 20 давлат буданд, аз давлати мардумии Чин, Федератсияи Россия, Амрико ва ман рахт дода нашудам ва вақте мо ба Тоҷикистон баргаштем ба омӯзгоронамон тайёрии ҷиддӣ дидем ва ман вақти маротибаи дуюм дар ин олимпиадаи байналмилалӣ иштирок кардам сазовори ҷои сеюм гаштам ва ман хеле хурсанд шудам ва мехоҳам ки солҳои дигар низ сазовори ҷои аввал гардам. ташаккури зиёд. дар мавриди дигар сертификату масалан дипломҳое ки дар назди мо аст маълумот диҳед. ин сертификате ки дар назди мо аст аз кадом олимпиада аст? ин сертификат аз олимпиадаи ҷбмо ки ман ҷои сеюм гашта будам ҳамин аст. шумо сазовори ҷои сеюм гаштед. хоб, дипломи дигар чӣ? ин диплом аз олимпиадаи ҷумҳуриявӣ ки дар шаҳри Душанбе дар мактаби байналмилалӣ шуда буд сазовори ҷои аввал гаштам аз фани математика. ин диплом сарфароз гардондам. минбаъд шумо бояд дар кадом олимпиада иштирок кунед? дар моҳи декабр ман бояд дар олимпиадаи Озарбойҷон ки аввалин бор иштирок мекунам аз фани математика, физика ва химия баргузор мешавад иштирок намоям. мо барои иштирок дар ҳамин олимпиада бо ҳамроҳии устодонамон тайёрии ҷиддӣ дида истодаем. мисолҳои монанди ҳамон олимпиадаро кор карда истодаем ва ман мехоҳам ки ҳамин олимпиада рафта парчами Тоҷикистонро баланд бардошта сазовор ҷои намоён гардам. ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед, ба дигар хонандаҳо? ман ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки дар берун беҳудагардӣ накунанд ва рафта китобҳои математика, физика ва химия, биология дигар фанҳоро омӯхта дар олимпиадаҳо иштирок намуда сазовори ҷои намоён гарданд. саломат бошед. ташаккур барои иштирокатон. ва бинандагони азиз, мо дар симои қаҳрамони барнома Азамат ба дигар хонандагон низ дар идомаи таҳсилашон барору комёбӣ орзумандем ва бовар дорем ки албатта яке аз қаҳрамонони дигари барномаи ифтихор шумо ҳастед. агар шумо низ дар олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ва байналмилалӣ иштирок намудед, сазовори мақомҳои наздаррас гаштед, пас барномаи ифтихор махсусан барои шумо аст. суроғаи мо кӯчаи Шеро, 31 телевизиони Баҳористон. то барномаҳои баъдӣ тан сиҳат ва хонаобод бошед. хайр.